Lekin ба ҳамаи ки моро тамошо мекунанд, нигоҳ кунед, хеле куртаи базе омадагиянд. Тройкаи фасонак, материалш белмандой, нигоҳ кунед. Куртаи болопӯш, абаяи болош қатӣ, почааш қатӣ, чизаш размер ай 48 то 58 ҳаст. Нигоҳ кунед, базеби хушрӯ. Калон мешавад. Нархи 180 сомонӣ. Доставка любой ҷо мешавад. Не расеткош. Расеткош набинед, чӣ қадar зебай. Параш ранги хеле чи юбка духтагиай. Шолшолак базеби фасон, нигоҳ кунед. Кушоди хушрӯ. Доставка любой ҷо мешавад. 4 расеткаи фасон дора. Любой ҷо доставка мекунед. Бо ин хелиёш ҳастанд. Яш ҳастанд 160 сомонӣ. Доставка любой ҷо мешавад. Ё қатӣ юбкашанд. Двойкаи фасон. Размер айчанд то чанд яка? 46 та 52. Чанд расеткаи яка? 2 расеткаи аст. Не базеби хушрӯ. шумо дер боз фикр доштем ки дар кухонитон каструлаи нав дошта бошед, дар рӯи дарсахонатон багемаҳои нав дошта бошед. мо иёро барои шумо бепул метиҳем духтаро. барои чӣ кор кардан дар кор? Дар командаи мо регистратсия мешаванд ва дар аксияҳои мо номнавис мешаванд. дар инҷа мо набори каструлҳо, микроволновка, набори багема ва дигар подаркҳое ки дар рӯи экран мебинед барои шумо аксия мондагист. барои маълумоти пурра дар номераи болои экран бинависед. бо дар шумо пурратар мефаҳмонем. ман худам бепул компанияи Faberlic омада регистратсия шудагим. ягон даромад надоштум ва имрӯз пулои нағза кор кардистам. роҳи бепул дар Faberlic муваффақ шудан, бизнес сохтан дар шумо айнон нишон месем. хоҳем шуморо реклама қатӣ таргет қатӣ ки шумо метавонед ки бо отдельно фоидаҳои компанияи Faberlic кор карда дар зиндагитон даромади калон дошта бошед. ҳам ойлик, ҳам подарка, ҳам бонус, ҳам путешествия ва Ветнам. ман Раҷабова Моҳира, зани хонашин, 5 сол шуд ки дар компанияи Faberlic кор мекунам ва аз пули компанияи Faberlic ҳама орзуи худамро амалӣ кардам. ва аз тарафи компанияи Faberlic ба Стамбул, ба Анталия, ба Ветнам, ба Қазоқистон тамошо рафта дам гирифта омадам ва ҳама роҳша ба шумо нишон медиҳам ки шуморо метавонед пул кор кунед, ҳам метавонед ки асабтон ором кард дигар мамлакатҳо сайру гашт кунед, ҳам дар зиндагитон дигаргунӣ калон дошта бошед. 50 сомонӣ, нигоҳ кунед, базеби фасон. Курта худаш тоқай, ягон чизи лишний надорад, нигоҳ кунед, базеби фасон. Пеши бараш, шурат фасон. Остинаш қатӣ. Размери айчанд то чанд яка? Аз 48 то 58 нигоҳ кунед, базеби хушрӯ. Доставка любой ҷо мешавад. Не расетка. Мо бе проблема доставка мекунем. Чанд қаба зебай. 3 расетка дорад. И ами глокош фарқ мекунад. Фақат нигоҳ кунед, хакай. Вишивка. Полностью вишивка заги, паплини тозаи хушрӯ нигоҳ кунед. доставка любой ҷо мешавад. барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я занг занед. WhatsApp монда нависед, мақбули дилтон скриншот карда равон кунед. Ай бори любой ҷо доставка мекунед. Дар ҷо борошонам бисёранд. Ҳозир ма шаярав нишон медам. Чанд як? 80? Бояд хелиёшон нигоҳ кунед. ё 120 сомонӣ доставка любой ҷо мешавад. Двойка қатӣ почошонанд. Неми лаваш сар мешавад. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 та ака. 11 расеткаи фасон дорад. Нигоҳ кунед. аз 48 то 56 размерай. базеби хушрӯ нигоҳ кунед, қатӣ почашай. Остинаш чӣ хел боша ака ҷон? Камтар остинча. ина. резинак дорад, фасон. доставка любой ҷо мешавад. Не пеши барош, хеле маҳкам акаги. Стойка варадник меган ака? Онақа стойка варадник фасон ин аз ямаш пеш мекунем нишон медем. базеби хушрӯ. доставка любой ҷо дорад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. нигоҳ кунед, хеле двойкаҳое ҳастанд. қатӣ румолаш. нархи 160 сомонӣ. доставка любой ҷо мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. я модел ай ҳастай, я модел дига ай. размераш айчанд то чанд ака? без размер, стандартни размер. чӣ қаба зебай. пеши барша нигоҳ кунед, хеле фасонак заги. қатӣ румоли болои сараш, остинаш нехел. аммо модели не хел дора, ушам ҳамин нарх метем. пеши бараш хеле нигин задаги. фасонак. материалш паплинай, любой ҷо доставка мешавад. ой не хеле моделҳои двойка ҳастанд, то унамулава ҳамаш 120 сомонӣ аксионӣ кардагим. доставка любой ҷо мекунем. чӣ қаба зебай. пеши бараш не хеле. ё кушодаи хушрӯ аз 48 то 58 60 ёфт мекунем. нигоҳ кунед, базеби хушрӯ. доставка любой ҷо мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Не блогера бинед, айналави нишон додагим. ёшам ҳамон моделҳоанд. двойко қатӣ почошон базеби хушрӯ. доставка любой ҷо мешавад. барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран.
Ҳамин боро любой чави биркунем, ҳамин боро любой ҷо доставка мекунем. Ҷа бисёре, гарани бисёр дорем, любой ҷо доставка мешавад.